Ист. Маро бубахшед, писарам, бубахшед. Ин поп бошад. Шом бахайр, ҷаноби поп. Шоми шумо ҳам бахайр. Бахайр аст? Ба фикрам, роҳатонро гум кардед. Не, не, писарам, не, писарам, ман ба одамҳое ки гумроҳ ҳастанд, роҳ нишон додан омадам. Ман ин садоро аз куҷо мешиносам? Вай, маъзарат мехоҳам, ҷаноби поп, вале дар ин ҷойҳо ягон калисо нест. Охир шумо инак ин ҷо хато омадед. Хато наомадам, писарам, хато наомадам. Барои он омадам, ки ту бар ин падарналатҳои оқи падарро ба роҳи рост ҳидоят кунам. Шавкат, ту бас кун ин попбозиҳоятро, худоё. О, келаҷони ман, ба худо ёдут кардам. Иста, гум шав. Дар куҷо мегардӣ? И бародар, ту маро ба ин ҳафтум чӣ хел шинохтӣ? Бобои мафия камӣ кард, акнун поп шудӣ. Чӣ кор кунам, бародарам, маҷбур ҳамин хел шуд. Кани бин, либос ба ман зебидааст. Э, гум шав, туро бо ин либоса.